салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мардуми шариф Тоҷикистон, чихеле ки мо ба шумо ваъда дада гирдем қисми дуюми видео дар бораи муҳоҷироне ки дар Аврупо ҳастанд, тоҷико. Баъд давоми қисса мерем. Пас аз оне ки масалан тара интервюи калонро мегиранд, 5 соат 6 соат пурсонат мекунанд. Баъд ту меои хонат, ӯ баъд мегӯяд кай ҷавобаш кайга барава. Ҷавоб метам мега барава, ҷавобшро мекунем ба почта. Кай ки биёя 6 моҳ, 1 моҳ, 1 сол, чахай касе чихеле биёяд. Айни ҳол 98% мардуми Тоҷикистон рад додистанд. Интервюшан рад додистанд. Метавонад адкас бовараш намекунад, мегӯяд ки не нашидӣ, адвокат бигӣ, сари суд, дар сари суд подтверждад ки суханота далели фактош қатъи. Агар натонистӣ, дока полни депорт мешавад. Полни 5 сол чанд сол депорт мекунад. Баъд ман пеши адвоката будам, пурсидам кардам ки чӣ ба ҳамин кор ҳамин хелае барои тоҷико рад додистанд бисёртар. Ё умури расмӣ ҳисоб мекунанд, вориди Аврупо шудагӣ бешай 50,000 тоҷик ай. 50,000 боло тоҷик вориди Аврупо шудагӣ. Ва ами 50,000 60,000 каса ҳама як хела дела. Ҳама дела, ҳама як хела. ҳизбиёшам масад ки против Эмомали Шарифович Раҳмонов интервю метаванд, 24шам ҳамон хел, дигар гурӯҳи мухолифи ҳамон хел ва касоерам ки на гурӯҳи 24 на ҳизбани дигарам ошам ҳамон хел. Инҷа намешава ки иқтисодӣ намегзара. Бигӯй ки зиндагии ман сист буд, дар Россия маро депорт карданд, ман натонистам аз рафта инҷа коркунӣ омадам. Намешава ин суханонро гуфта. Фақат сиёсӣ дигар темаош намегзара. Темое ҳасте ки галубӯи тихта галубӯи супурда наметонӣ. Фақат сиёсӣ. ҳамун динишам дар сиёсати Эмомали Шарифович мерава, дигаршам. ҳамаш фақат сиёсӣ мешава. Баъд масъала дигае ки сир хасакат фарқ карда наметавонам. Ман инро пурсидем ки барои чӣ? Масъала ин ки ё мега ки ҳар тоҷико меоянд, аксараш меоянд дела сиёсӣ супоридагиай, 1 сол, 1.5 сол зиндагӣ кардагиай, хича стоп кардагиай, пайда гирифта Тоҷикистон. Чихел мисолам хаста амҷада мисол Франсия, мисол фақат Германия прамури Тоҷикистон қад дора, не ки Фаронса ва Голландия ва Белгия ва Шветсия ва Австрия ва Полша ва дигар кишварҳои аврупоӣ ҳастанд. Вақте кай ки мисол тамера месупорӣ, маъқул нашид, мегӯ делаи маро стоп кунӣ, стоп мекунам. Инҷа прамурис ё ки через Франкфурт, через Германия прамурис Тоҷикистон мепарӣ, ё ин ки Фаронса ё ки дигар кишварҳош через Истанбул, Тоҷикистон, масалан стоп мекунӣ, рост билета мегиранд, мера суворот мекунанд, ба ягон супалки сафарӣ метавонанд, рост пари Тоҷикистон. Барои ҳамин ё мега ки вақте замоне ки ҳамин тоҷико меоянд, омадан масалан 1 сол, 1.5 сол местанд, бисёр шошида Эмомали Шариф Раҳмонов ай дар Тоҷикистон президент ай. ҳамин мисол ҳамин диктаторе ки ҳамин айбораш шикоят карданд, ҳамин диктатори қотил ай. Но дар инҷа гуфтанд диктатори қотил ай, одамкиша, одамхир ай, маро рӯй кунед, шумо маро мекушанд, илтимос маро қабул кунед, маро рӯй накунед. Не ки 1 сол истод бо хичи гирифт, хича стоп кард, парид бирафт Тоҷикистон. ҳамун Эмомалие гуда сари қад олиям. Дигар нашида ки чӣ аяму шикоят кардӣ, гуфтӣ одамхир ай, хеле бо парид рафтӣ. Масъала ки сухана гуфт, бо суханаш дурӯғ да, дурӯға ки бисёр қабидагианд, барои ҳамин гӯя бовар намекунанд. Баъд димин ки 2016 қонун бунодага дар бораи пешгоҳии миллат, касе ки ягон танқид кунад, масъала ки ӯ ё 5 сол зиндон мешава, ё ин ки 20,000 сомон ҷарима мешава. Ва чандин нафарҳоерам ҳастанд ки ҳама Аврупо рафтагианд, қабидагианд шуно дар Тоҷикистон ки ту дар инҷа мисол маркази гурӯҳи мухолифо бисёртар дар ҳаминҷа, ё дар гурӯҳи мухолиф будӣ, ё чӣ будӣ, дигар будӣ. Масъала ин ки хеле фактически агар бигираша, инҷа ягон Тоҷикистон агар бигирад, азор супориду ҷота статьяй, та грижа супориду ҷота статьяй, барое ки мекоманша поли сиёсия. Агар бигӯ ман касал будам, касали коғаз мегӯянд, пасо сабра коғаз бигӣ, биёр ки ту касал будӣ, чӣ кардӣ. Ё визаи корӣ доштум, ку виза бира она тасдиқнома ки ту визаи корӣ хати кор кардӣ. Нест барои ҳамин, ин чиз хатарноктар ай, хеле ҳам хатарнока, чандин нафарро қабидагианд. Ва ин тараф ҳам гарини депортатсия зиёдат аст, кулла печ мекунанд, ҳар ҳафта 10 кас, 20 кас, 30 каса прамурис рӯй мекунанд, Тоҷикистон депортатсия мекунанд.
شما یا بربری روزهای شنبه یا جمعه در فرانکفورت دوشنبه رسد توجیکوی که یا قسمش خشون استوب میکنه قسم دیگهش چی میکنه مثلا دپلاس همشان بره بپرسه که بگم حادثه چی خیلی در اروپا چی خبره هم باش مودا خوبتر انشالله میفهمونن در ویدیو بعدی انشالله آنها که درباره کار چطور کار کردن امکان داره چخیل بدون خطر و ضرر انشالله که ما با شما میرسونیم ویدیو را پدیلیس کنی تو که دیگر مردم تاجیکستان ببینن بفهمن ایست نفقت اروپا چیه پروستا حسوس بهوده نخرن که در اینجا گرین خور میشون و خدا قسم اعتاد دلی گفتیستم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.